ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. влоги имрӯзамонро аз қайд кардани ҷашни мавлуди Малика сар мекунем. Барои онҳое ки нав пайваст шуданд равшанӣ оварданиам. Малика ин духтарчаи хурдии ман. Малика имрӯз 6 сола шуд ва тасмим гирифтем ки дар иҳотаи хоҳару додаронаш қайд кунем. дӯстони азиз, апаву хоҳарони гиромӣ, шуморо ба кор ба ширкати Атомӣ ба командаи худам даъват менамоям. бале духтарони азиз, ман ҳам ба ширкати Атомӣ номнавис шудам ва аз ҳамин рӯз иборат командаи худамро ташкил мекунам ва ҳамаи шумоёнро, онҳое ки коркарданӣ ҳастанд, марҳамат ба командаи ман якҷоя кор мекунем. духтарони азиз, онҳое ки коркарданӣ ҳастанд, ба рақамҳои ватсапи ман нависед ва аз ҳама муҳимаш духтаро дар ин ширкат ҳармоҳа харид кардан лозим нест. марҳамат духтаро, ман шуморо интизор. Викуш, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья и здоровья. Спасибо. Поздравляю с днем рождения и здоровья. Я поздравляю тебя с днем рождения и желаю тебе здоровья. Спасибо. Маликуш, поздравляю тебя с днем рождения, желаю тебе счастья и здоровья и всего самого наилучшего. Поздравляю тебя с днем рождения, желаю здоровья, счастья, успехов. Спасибо. Малика, поздравляю тебя с днем рождения, чтобы ты была самой умной. Спасибо, молодцы. Малика, поздравляю тебя с днем рождения. С днем рождения. Желаю тебе, чтобы было очень-очень много денег, прям очень, чтобы у тебя спальня была вся в деньгах. Будешь пожениться. духтарои азиз, инҷо якҷоя мурғ тайёр мекунем дар тафдон ва тарзи тайёр карданама барои шумо навор кардам. Ман якчанд намуд рецепт кати тайёр мекунам ва дар ҳамин ҷо мехостам ба саволҳои шумо ҷавоб гӯям. Бисёр савол дар бораи кор дар компанияи Фаберлик, барои чӣ ман аз Фаберлик рафтам гуфта савол доданд. баъд духтаро худашон савол метиҳанд ва баъд боз версияи худашона, ҷавоби худашона менависанд ва ба фикрам бисёриҳо онҳое ки шумо ҷавобе ки худатон шунидан мехоҳед, бо ҳамун ҷавоба менависед. лекин ягон кас мана кидат накардааст духтаро, худи кидат ин чӣ маъно дорад ман намедонам. ягон кас мана фиреб накардааст ва ман хоҳиши худам кати аз компанияи Фаберлик рафта ба компанияи Атомӣ регистратсия шудам. сабаби аз компанияи Фаберлик рафтани ман чист духтаро? сабабаш ҳамин ки вақтҳои охир бениҳоят кор дар ширкати Фаберлик барои шахсан ман душвор шудагӣ буд. ба ҳамин хотир тасмим гирифтам ки ман бояд дар ягон ширкати дигар номнавис шавам ва бе кӯмаки ягон кас кор кунам аз нол. ба ҳамин хотир шуморо ҳам ба ҳамин ширкати Атомӣ ба кор даъват менамоям. биёед духтаро, якҷоя кор мекунем. ман нав командаи худама сохтана сар кардам. кор дар ширкати Атомӣ ҳамин аст ки духтаро ҳар моҳа харид намекунед. ва акнун биёед духтаро ба пухтупаз баргардем. инҷо мурға ҳамихел дар рӯш пишевой плёнкае мепӯшам ва намихел молотоки специални кати отбивать мекунам, яъне мекӯбем то ки грудка мулоим шавад. ва баъдан якчанд намуд специя кати мурч, паприкаи капчони, хмели сунели, намихел приправаҳо кати мариноват мекунем. дар муддати 2-3 соат мариноват мешавад. умуман ман дар берун пухтанӣ будам, лекин ҳамун рӯз ҳаво боронӣ буд, ба ҳамин хотир дар тафтон тайёр кардам. духтаро, як чиз аз хотирам буромадааст. аввал мурғҳои ман шуштам духтарои азиз, пӯстҳои нодаркориша буридам, гирифтам.
ва баъдан анамихел мекӯбем ва мариноват мекунем. барои мариноват бошад камтар соёи соус, майонез, як дуна мурғ ба духтаро як қошук майонез меравад. Ба ҳамин хотир аз расшоти ҳамин 3 то мурғ ва 3 қошук майонез ана ҳамин хел пишивой плёнкакати мепӯшонем духтаро ва дар берун мемонем дар салқинӣ. ҳамон рӯз чӣ хеле ки гуфтам борон буд ва дар берун мондем. Духтаро ана инҷа фаргая тайёр кардам. ҳозир мурға мемонем. То тайёр шудани мурғ картошка тоза мекунам ва картошкаям дар духовка мепазем. Берун ба пухтани будам, лекин имрӯз борон ҳаво ба ҳамин хотир дар духовка мепазам. Дуташа монда. Ана ҳамин ду донаша мепазем духтаро ва яша мемонам. Сеюмаша. Барои ки одам бисёр нест, фақат ҳамин ман қати кӯдаку. инҷо бошад барои картошка тайёр карда истодам. Картошкаро ҳам дар фольга мепазем духтаро. Картошкаи хушро мечинем ва дар болош камтар об мерезем. Тақрибан як кружкаи 100 мг, 150 мг ва баъдан равғани ё ки маска ё ки равғани зарди хонагӣ дар рӯш мерезем. ана духтаракон мурғаки маям тайёр шуд. беҳад мулоим мешавад духтаро. ман вақте ки адбивайт кардам сахт буд, ҳозир ана беҳад мулоим. ҳозир картошкаям тайёр мешавад ва ужин мекунем якҷоя. картошка бошад духтаро дар тафдон анамихел фольга кати печонидагӣ тақрибан ним соат мепазад. Ним соат пас фольга мекушоед то ки сурх шавад картошка.
رسیدی بر روزگاری مادر خوشبختی آفریدی.